салом алайкум дӯстдорони Englishkada. умедворам ки тансиҳату бардам ва саломат ҳастед. чӣ хеле ки медонед, мо боз дар барномаи phrasal verb қарор дорем ва ин дарси дуввумини мо мебошад. мо дар дарси якум якчанд нуқтаҳоро оиди phrasal verb ишора намудем. касоне ки видеои якуми моро тамошо накардаанд, ҳатман ман силкии видеоро дар поён мемонам, дар омада тамошо кунед ва аз якчанд хусусиятҳои онҳо бохабар шуда, пас ин видеоро тамошо кунед ва такроран якчанд нуқтаҳои онро дар ин видео гуфта мегузарем. чӣ хеле ки дар дарси гузашта гуфта будем, phrasal verbҳо аз ду қисмат иборатанд. якум ягон феъли кӯтоҳ ва ҳамроҳи пешоянд ба мисли make up, take off, go down, look up to ва амсоли инҳо. хуб, биёед дар имрӯза видео боз 4 phrasal verb-и хеле серкорбудро барои шумо шарҳ хоҳем дод. касоне ки ба канали мо обуна шудагӣ нестанд, марҳамат обуна шавед ва гузоштани лайкро фаромӯш накунед. биёед рафтем. phrasal verb-и якуми мо ин call off ба маънои бекор кардан, мавқуф гузоштан меояд. биёед инро дар ҷумла мебинем. The picnic was called off because of the rain. The picnic was called off because of the rain. сайри саҳро аз сабаби борон мавқуф гузошта шуд. The trip to Italy might be called off. The trip to Italy might be called off. шояд сафари ба Италия бекор карда шавад. The meeting was called off. The meeting was called off. маҷлис бекор карда шуд. хоб, феъли таркиби дуюми мо ин give up мебошад. ин феъли таркибӣ ба маънои даст кашидан, партофтан, таслим шудан меояд. The doctor told him to give up smoking. The doctor told him to give up smoking. духтур фармуд ки сигаркаширо партояд. ҷумлаи дигар. It was a difficult time, but we never gave up hope. It was a difficult time, but we never gave up hope. ин як вақти хеле душвор буд, аммо мо ҳеҷ гоҳ умедамонро аз даст надодем. ҷумлаи баъдӣ. She gave up her job and started writing poetry. She gave up her job and started writing poetry. ӯ аз вазифааш даст кашида ба навиштани шеър оғоз кард. феъли таркибии сеюми мо ин pass away мебошад. ин феъли таркибӣ ба маънои вафот кардан, аз олам даргузаштан меояд. масалан, She passed away in her sleep. She passed away in her sleep. ӯ дар хобаш вафот кард. ҷумлаи баъдӣ. He's terribly upset because his father passed away last week. He's terribly upset because his father passed away last week. ӯ сахт ғамгин аст, чунки падараш ҳафтаи гузашта вафот кард. We didn't know how to tell Ashraf that his son had passed away. We didn't know how to tell Ashraf that his son had passed away. мо намедонистем чӣ хел ба Ашраф расонем ки писараш вафот кардааст. феъли таркибии чорум ва охирини мо ин take off. феъли таркибии take off ба маънои бисёр меояд, аммо мо дар ин видео танҳо ду маънои серкорбурди онро барои шумо шарҳ хоҳем дод. маънои якуми он кашидан, яъне кашидани либос меояд. It was so hot that I had to take off my shirt. It was so hot that I had to take off my shirt. ҳаво хеле гарм буд ва бар ман лозим омад ки куртаамро кашам. ҷумлаи дигар. He sat on the bed to take his boots off. He sat on the bed to take his boots off. ӯ бар кат нишаст то ки мӯзаҳояшро кашад.
маънои дуюми take off ин парвоз кардан, масалан парвоз кардани ҳавопаймо, ягон парранда ва ғайра. The plane should take off on time. The plane should take off on time. ҳавопаймо бояд дар вақташ парвоз кунад. The plane took off 3 hours late. The plane took off 3 hours late. ҳавопаймо 3 соат дер парвоз кард. хуб, тамошобинони азиз, дарси мо инҷо ба охир мерасад. агар ягон савол, ягон пешниҳоде бошад, ҳатман дар комментария баён намоед ва боқӣ саломат бошед.